Мешунавем. Алло. Бале, гӯш мекунам шуморо. Салому алейкум. Хоб. Хоҳари азиз, муаллимои муҳтарам, шумо хуб ҳастед, соғ саломат ҳастед, иншалло? Бале, бисёр ташаккур. Ман Майраби Шарифзода. Бале, шинохтам. Шумо бинед, ки ин ватани биҳишти мо ҳар рӯз холӣ мешавад аз тамоми мардуми босаводу аз муаллиму духтуру дигар корҳо. Асоси ин чи аст? Фундаменти ин чи аст? Ин ҳамун бадбахти ҳамин оилаи диктатори Эмомалӣ Шариф Раҳмонов бо ҳамун гурӯҳи муташаккили ҷиноии ташкилкардаи оилавиашу гирду атрофиёнашу, мана ин падхалимову чоплусо аст. Барои чи ин чоплус бо имрӯз баромад, бо номаша иваз кард? Ино ақлу фаросат доранд ё не? То ба кая ино хок мезананд? То ба кая ино падхалимӣ мекунанд? А худо тарсетон? Да как вам не стыдно? Основа всех бед, несчастий, трагедий в Таджикистане — это нелегитимный самопровозглашенный президент Таджикистана со всей своей коррумпированной, со всей своей коррупционной, преступной, узаконенной семьей у власти. Кроме них больше никто ни на что не имеет права. Правильно сказал позавчера парень из Фархара, что им привезли в район в 92 году с зашитыми убитых ртами 40-50 человек, и он сам назвал, что это дело Ятимова и дело Шерали Хайрулоева. Он обратился к их потомкам, к их детям, к их братьям, сестрам, чтобы они встали, свои голоса подняли и собирали списки убитых в массовых захоронениях людей. Он сказал, даҳаношон духтагӣ буд, киштагӣ буданд, даҳаношон сим қати духтагӣ буд. О даҳана агар сим қати духта соли 90-92 биёранд, коргарои роҳбарои ҳукумату дар пеши мардум монанд, баъд ваё овоз мебироранд, ваё садо мебироранд. Ин роҳбарои ҳукумат, ки ҳукуматӣ ҳастанду тамоми дастгоҳҳо дар дастшон ҳаст, ҳар коре ки хоҳанд мекунанд, ҳар ҷинояте ки хоҳанд мекунанд. Ин мардуми бечора то кая гушнаву ташна гардад? То кая гадоӣ кунад? То кая маоши худашро нагирад? Да если ты справедливый человек, ты гуманитарную помощь со всего мира получаешь. Почему ты с России привозишь учителей, преподавателей русского языка? 30 тысяч платишь там, плюс 1000 долларов, плюс бесплатное им проживание, питание. Где твоя совесть? Еще ты хочешь, чтобы у тебя народ Таджикистана был грамотный, за исключением вот таких подкалимов, который сейчас выступал, которые деньги находят коррупционным способом. Кругом взятки, взятки, взятки. Да давным-давно пора уже руки отрубать всем посредникам во взятках и всех взяточников. То ба кай мардума фреб мекунанд? То ба кай мардума ин қадар қашшоқ мекунанд? То ба кай мардума гадо мекунанд? То ба кай мардуми Тоҷикистона ҳамаша, ин 3 миллион аст, нав дар бадар шудагӣ, дар бадарам бошанд агар, ино хеле хушбахт ҳастанд, ки фаҳмиданд, ки инсон ҳуқуқи башарӣ дорад, фаҳмиданд, ки, оказывается, у человека есть право на собственную жизнь, право на собственное мнение, право на свободу, право на труд и право на закон, чтобы жить на этом свете. А не то, что в Таджикистане творят. Весь Таджикистан превратился в огромный концентративный лагерь этой семьи во главе с этим диктатором, с его семьей паразитической. Что еще можно сказать? Уже люди, слава богу, просыпаются. Люди уже понимают, где правда, где неправда. Вот именно надо на всех голосах кричать, орать, что вот такие подобные, которые сейчас вам голову морочил, сидел, показывал, что все спокойно, все хорошо. Да как ему не стыдно? Ты, наверное, сам коррупционер, взяточник, сам сидишь там где-то, получаешь незаконные деньги, можешь хорошо жить, поэтому ничего вокруг себя не видишь. Муаллима, ман як чизро намефаҳмам. Ба ҳар ҳол, зиндагӣ дида ҳастед шумо. Барои чӣ ҳамин нафароне, ки боз ҳам таърифу тасанно мекунанд аз кори пешгирифтаи роҳбари кишвар, дида наметавонанд? Инҳо воқеан дида наметавонанд ё бениҳоят хушгумон ҳастанд, ё дар чашмашон фақат хубӣ менамояд? Ана ҳамин сабаб чӣ бошад? О, ба ино пулои калон метиҳанд, ки ино барои яну мана ҳамин хел одамое, ки ҳақиқата мегӯянд, даҳанашон ба санг зананд. Неужели вы это не понимаете? Вот из этих коррупционных денег, из этих взятнических денег, ай ҳамун пулое, ки ҳаром ҳаст, то, что не дозволено для потребления в пищу, в одежду, для содержания семьи, им платят, они вот так мешают всем. Это, знаете, как говорится, заноза на теле здорового человека. Это, знаете, как пиявки, которые последнюю кровь высасывают. О чем с ними говорить? Ту лаънатӣ, ту роҳбари ҳукумат бошӣ, муаллима хонаша бепул кун, аловии ҳезумша бепул кун, газшо соединить кун, ту ҳавоё ба иҷозат те, ақаллан 2000 доллар як моҳ ба те, кани ҳавоё чӣ хел зиндагонӣ мекунанд? Бечораи муаллим то ин дараҷая шарманда шуда, ки шаво рафта кор кунаду касо набинанд, ки обрӯш нарезад, омада як луғма нонаша хӯраду 6 моҳ, 7 моҳ ойлик нагирад. До каких пор эта коррупционная система будет существовать? До каких пор только одна семья будет жить? И та семья узаконенных бандитов, узаконенной организованной преступности. Сколько можно об этом говорить? Основа всех бед, трагедий, несчастий – это незаконное пребывание с самого начала у власти этого несчастного, этого бефайзу, бебаракаты, бепай қадам Эмомали Шариповича Рахмонова со всей его семьей, со всей его окружением, со всем его правительством и депутатами. Вот что. Все воры, все взяточники, начиная от человека, который туалет чистит, концовка у президента, все дают взятки. Харомхур, харомхур, посредник. Вот надо всех посредников выстроить в ряд, с них кожу с живого содрать один раз. И все, которые взятки берут, и все, которые взятки передают. Вот тогда коррупционная система Таджикистана прекратится раз навсегда. И они нас убеждают: коррупция была всегда. Да что вы голову морочите? Каждый жил по своему труду. Каждый зарабатывал свой кусок хлеба честным трудом. Где заводы, фабрики? Где колхозы, совхозы? Где рабочие места? И еще болтают, что-то убеждают. Марга там. Аҷиб аст. Ман бовар дорам, ки шунидед, муаллима, шумо, ки собиқ раиси вилояти Суғд Қосим Раҳбар бо 9 миллион доштани 9 миллион маблағаш ошкор шуд дар бонки Швейтсария. Охи, бинед, ки ин Қосим Роҳбар ё Қосим Қосимов, это, знаете, он дурачок, он просто 1% имеющихся денег, 9,5 или около 10 миллионов долларов, поставил швейцарский банк. Это ведь миллиардер номер 4. Это ведь такой богатый человек. Сейчас он прибрал к рукам Гисарский район, город Гисар. Но его там быстро сожрут. Там люди очень грамотные, люди видели эту войну, видели, как убивали их, как резали их, как уничтожали их. О чем можно еще говорить? Ин бинед, ки дирӯз передача вай буд, Эшони Сатор. Вот как раз таки по массовому геноциду в Себистоне Дангаринского района, что он доказал, что там не был ни один оппозиционер. И там кто убивал? И главный убийца, главный командир этого Народного фронта сейчас у власти сидит. Что вы ждете от этой власти? Парвардигор тезтар ҷони ҳаминое гирад, ки тамоми мардум халос шавад, баргардад ба ватани худ. Одамои бо ақлу бо фарасату одамое, ки метавонанд кор кунанд, бениҳоят зиёд дар Тоҷикистон. Ҳама кархалаву говхала нестанд. Аввалин кишваре ки баъди пош хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ бедор шуда, аввалан сар бардошта озодӣ гуфт, ҳамин Тоҷикистон буд. Озодии баён, озодии ҳуқуқи инсонро талаб кард, ҳамин Тоҷикистон буд. И смотрите, все-таки Таджикистан был на очень большом месте, в восьмом месте был среди Советского Союза по, значит, этот самый, обеспеченности народа во всех его сферах. И работой, и образованием, и медициной, и абсолютно всем. Это, вот смотрите, наши врачи, наши учителя во всем мире ценятся, особенно выпускники советской школы медицины. Почему? Потому что медицинский институт в Великой Отечественной войне были построены кем? Специалистами Ленинграда и других больших городов, и там находились самые большие профессора, доктора. И они обслуживали очень много раненых во время Великой Отечественной войны. И потом вот война, которая 10 лет шла в Афганистане, тоже привозили всех их там, извините меня, лечили. О чем может этот Джовид, он вообще не человек. Оз бо якта дигаш ҳаст Комрон, як ҳайвони дигаш ҳаст Ҳумоюниддин, бо яктаи дигаш ҳаст ана ин деп 07, ана меброяд Бадахшан, Бадахшану як ҳайвони дигар дина баромад ба номи дар ҳамун передачаи Эжони Сатор, Абдусатор Бобоев, ба номи Солмони Форсӣ, садқаи вай номи Солмони Форсӣ шавад. Ино ҳамашон бинед, ки як мушт, мебахшед, ахлотан. Ино як мушт аз канализатсия биромадагӣ ҷонвароанд. Больше их ни с чем нельзя сравнить. Ино дар мағзи саршон, дар мағзи саршон, в голове у них пусидагӣ, в голове. Хомӯш кардан, аз тарафи худашон хомӯш шуд.